ای نام تو بهترین سرآغاز، به نام تو کی نام کنم باز. به همه شما سلامتی خوان هستیم، چون السلام علیکم که گفتیم سلامتی یک و یک شما، اونه که بهترین نعمت وقت است. وقت طلا است، اما با طلا وقت رو خریده نمیتوانیم. که وقتی خود رو دریغ نمیدارید 5 دقیقه 4 دقیقه که است ایستاده صرفه کرده ما رو گوش میکنید. امروز موضوع درباره سمرقند و سمرقندیان. بله، درباره خلق بننگ و بناموس و به همت و راستی بدونید که هیچ وقت کلمه من رو استفاده نمیبریم. ما شما رو دوست میداریم، تاجیکان، تاجیکستانیان. میلیون ها تاجیک در افغانستان است، میلیون ها تاجیک دیگر در ازبکستان است، میلیون های دیگر در هند و چین و این طرف و آن طرف. راستی این یک موضوع وسیع است، اما اطراف این لایحه داریم تاجیکان. این فیلم است از تاریخ، چون 50% فیلممان کلان در برای سمرقند می رود، اما موضوع تاجیکان است. زیرا بیشتر نمیدونن مردم که چند قدر تاجیکان در هر گوشه و کنارن. ما کی بودیم، کی هستیم، این یک موضوع وسیع است. خیلی یک سو است. خلق مردم سمرقند هم بسیار پراکنده هستند. بیشتر می نویستند از اسرائیل و از ترکیه و از امریکا و با دیگر جا و اخیران از گانکونگ. بسیار منادور هستم، راستی بسیار. و خواستم که از تاریخ یک چی رو برای شما یادآور شوم که یک زمان یک سمرقندی تمام مسلمانان فارس را نجات داده بود. یک سمرقندی. چگونه است؟ برمیگردیم دوره های فشارها بود، مغول ها. آن زمان حکومت دولت در دست مغول ها بود. تو یک زمان پیشتر مغول ها مسلمان نبودند، بعد رفت و آخر بعد مسلمان شدند، بعد رحم دیگر. و اونها هم یک شعار داشتند که باید راه نمیدادند به حکومت. یگان نفری از تاجیک از فارس. قصه کوتاه. روزی از آیه قرآن یک پیدا میکنن، آیه‌ای که در اون نوشته شده است که تمام بیرون از وی رو، یعنی که تمامی همون کفر رو به قتل رسانید. در کجای آیت بود است؟ بعد بسیار گفته است که فعلش میباید که چرا این طور. خطا کردم. پاپا همون زمان، حتی همون زمان هم گنده میدیدن او رو. همون می نویسد، با چنگیز می نویسد که بیا تو از اینجا فشار کن، من از اینجا فشار میکنم، از دو طرف میویم و نابود شد میکنیم مسلمانان را. بعد این روزی میشود گرد مرمت یک مولا را دعوت کنند بگن. یک مولا را دعوت میکنن، بعد از اون میپرسن، نزد پادشاه میاد، بعد میگد که در همین کتاب همین گونه نوشته شده است که کفر را بکش یا چیز دیگر. آیا این راست است؟ بعد اون مولا میگد که بله راست است. پس میگد چرا اجرا نمیکنید؟ اون مولای احمق میگوید که ما حالا
имкон надорем, яъне ки ҳоло шанс надорем, имкон надорем. ҳамин ки имкон шуд мо иҷро мекунем. худ шо мегӯяд ӯзирамита мегӯяд фармон бароред, мегӯяд фармон бароред, тамоми мусалмононро ба дор овезед, бикушед, несту нобудшон кунед, агар ки ин гуна бошад. дар ҳамон дарбор як хизматгор буд. гуфт шоҳам, биёед сару сема нашавед. хоҳиш кард ки агар ки ин қадар мардумро несту нобуд кунем, шаҳр нооромӣ мешавад. биёед як нафари дигарро даъват кунем. фикри ӯро ҳам гирем. баъд хулоса ана фармон ман тайёр мекунам гуфт. баъд мегӯянд даъват кунед. баъд зуд рафта. дар замони пеш устод доим мегуфт ҳар куҷо, замони туркҳо ҳам дар власт буданд, яъне ки дар давлат буданд, ҳар куҷо барои дипломатия, суҳбат ё ки ба ин мерафтанд, ҳатман аз Самарқанд мебурданд. ҳатман аз Самарқанд мебурданд. чунки ҳо зуд метавонистанд дилёбӣ ва ин зуд нома мекунад ба Самарқанд. аз Самарқанд як муллоро меоранд. баъд мегӯяд ки биё, мегӯяд дар китоби шумо ҳамин гуна навишта шудааст ки ба хат расон. оё рост аст? баъд ин муллои самарқандӣ мегӯяд ки охир шоҳам, ин ба шумо умуман дахл надорад. ҳайрон мешавад, чӣ гуна? ин ба шумо умуман дахл надорад. гуфт шумо чанд рӯз пеш ба мо нома навишта будед, дар ҳамон ҷо ба номи худованд буд, яъне ки шумо ба худо бовар доред. гарчанде ки ҳар гуна худоро мепарастиданд, шумо ба худо бовар доред. бале, ин дар бораи бехудоҳо аст. гуфт хулоси гап ҳамин гуна ҳарф зад ки ӯ хурсанд шуд. гуфт мо шуморо эҳтиром мекунем. гуфт нисбати шумо ин гуна он гуна, ин умумат ба шумо дахл надорад. гирифту фармона дарон, фармоне ки бароварда буд. ин буд як ҳиматаш. ва чун гуфтем, бисёр халқи пурбардор ҳастанд. таърихҳо варақ мезадем. як замон ҳам вақте бисёр фишор овардан, Самарқандро давр карда буданд. Самарқанд давр вақте ки фикр кардан ки чӣ гуна бояд бикушем, дигар илоҷ зуршон нарасид. баъд Самарқандро давра карданд. намонданд касе дарояд ва касе барояд. қаҳтӣ омад. то кадом андоза буд ки ҳатто мегуфт мардум аз зур меомад, саг кушта мехӯрд. тоқат кард мардум, тоқат кард. аммо косаи сабр ба лаб расиду гуфт на, ё меҷангему ҳалок мешавем, лекин дар ин ҷо дигар бас. тамоми мардуми Самарқанд баромад, белу каланд гирифт, бо лашкарҳои Каспӣ ҷангиду даст боло шуд. ҳамаро мағлуб кард. ки дар таърих омадааст. халқи оддӣ. баъд хабарҳо расид ба гӯши боз дигарҳо ки омадан. устод мегуфт ҳамон замон халқи оддӣ буд. бечораҳо аз куҷо медонистанд базанчиҳоро. гуфт фарёд кунед. гуфт мардуми Самарқанд тамоми мардинаашро фарёд кунед. ба хотири ҷангиданашон мо мукофот медиҳем. мукофот, тӯҳфа медиҳем. мардуми Самарқанд тӯй дошт, хурсандӣ дошт. тамоми мардҳо аз дарвоза берун шуданд. аммо намедонистанд ки дар он ҷо дом гузошта буд, лавушка. тамоми мардҳо баромаданд. мардҳоро аз чор тараф бикуштанд. бале, тамоми мардҳоро бикуштанд. халқи оддиро бикуштанд. баъд шаҳри холиро даромада соябон шудану подшоҳӣ карданд. ин гуна ҷанговарон доштем. таърих вақте варақ мезанед, рӯзи дигар ҳолатҳое мешавад ки оби дидаашро инсон дошта наметавонад. дар ҳақиқат таърихи бузург, як маданияте доштем. то дирӯз
тамоми мардум ҳамин канализатсия мегӯянд зеризаминӣ аз мо гирифта буд. Надошт касе, надошт. Фаронса ҳатто ҳам дирӯз хулоси гап аз тамоми ҷо омада инҷо маданияти моро меомӯхтанд. илм дигар. ҳамин гуна аст дӯстон. агар ҳарф занем атрофаш бисёр аст. дар бораи Самарқанд бовар кунед, шояд солҳо гап занем, он қадар таъриху бузург дорад ки тамом намекунем. лекин рӯзҳои наздик филме омода карда истодаем. ҳатман дар ӯ филм муфассалтар ки ҳатто чунон таърихи аслӣ аст ки шояд ман намедонам. баъзан ҷоҳо таърих надоранд, таърих месозанд. бовар кунед, бештари ҷо дигар кишварҳо таърих месозанд. чанд қадар бузургон дорем. ҳозир ҳей нагӯем, бузургҳоро кашида мегирад. дар ҳар куҷо ҳайкалҳошонро сохтанд. мегӯянд аз мо аст. бисёр ҳастанд, хело зиёд ҳастанд. аммо таърихро дигаргун карда намешавад. таърихи аслиро гарчанде таърихро месозанд. шуморо дӯст медорем, мардуми Самарқанд. ростӣ имрӯз барои чӣ дар бораи Самарқанд гап задем? зеро бисёр буданд мухлисон ки хостем дар атрофи мардуми баҳимати Самарқанд гап занем. ин таъриф нест. ростӣ ман таърифро дӯст намедорам. аммо ҳар он чи аён аст ҳоҷат ба баён нест. бисёр халқи пурбардори вай аст, чун таърих бештар мардум намедонанд. таърих варақ зананд агар хонанд. як ҳодиса буд ки барои моғолҳо ҳар ҳафта дуто зан мебурданд. дуто зан мебурданд. дигар мардум тамошо мекард. лашкарҳо меомаданд аз Самарқанд. дуто зан мебурданд. меомаданд аз Самарқанд. як рӯз як занро кашол бароварданд. мардум тамошо дошт. зан номусаш он гуна буд ки намехост. мегуфт ки меморам, зани Самарқандӣ меморам, лекин дасти душманҳо намефароянд ки таҷовузу беномус кунанд маро. даст карду унҷо як 13-14 муғул буд. даст карду мегӯяд як перғаи як чӯбе гирифт, зад дар гардани як муғул, зад дар гардани 4 лашкарро кушт. фишор меовард. мардум ин манзараро дид, чашми мардумро кушод. мардум гуфт як зан ки ин қадар кунад, мо чаро хомӯш? мардум зер кардан, омадан ҷангидан. боз чун мегуфтанд ки якҷо шуданд. боз ҷангӣ рафта ғолибиятро ба даст оварданд. таърих варақ заниб хело аз ҳозир ёд омадан мегирад. аммо гап чун гуфтем дар бораи Самарқанду самарқандиҳо ҳаст. ба ин хотир боз худо кунад ки дар мавзӯъҳои мин баъда ҳатман хоҳем дар бораи Самарқанд. хулоси гап аввал мегуфт аввал Қанд буд, баъд Мароқанд шуд, баъд Самарқанд, агар хато накунам. аммо Қанд ин як чизи ширин аст. ба ин хотир мардумаш забони ширин асту ба ин хотир мардумаш чеҳраи ширин дорад. мардуми Самарқанд. худоҳафиз.